Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷе напашко созен хулоса хеш тавор ҳама каса тинҷе нохие зинда бошен. Имрӯз числа нигоҳ кесен чандая 27 сентябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 114 сомонӣ. Дар имрӯза видео ака акаҷон гӯшка Toyota Corolla як астай бо нархи семичка я ака дар шаҳри Душанбе замин ё хона дар кораи Тучансма дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ астай дар шаҳри Бохтар, хонаи заминӣ астай дар шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон, хонаи заминӣ астай дар шаҳри Душанбе 9 километр, квартира аз он астай дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, ноҳияи шаҳри Нав, квартира астай дар шаҳри Кӯлоб. Қизиқи видео ҳамие ки касе дар ҳами видео лайк мемона подписатсия кардагия дар комментария Саудотиҷи ба пеш менависа реклама ройгон мешава амодамда. Марҳамат дастгирӣ кунен, дастгирии шумо пешравии мо. Мерим ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Ана ака Саудотиҷи суханои тиллоира гап мезана ва худат гӯш кишеринар. Бо диққат гӯш ка. Бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, наздикии Пос. 7 сотиқ замина, ҳамагӣ 6 дар хона дора. ремонти хонаҳоро хай дидеси коробкаи обсвич мега ҳастай уҷатор 100%, кухни баня дар друншай, подвали 8 метра дора. Гирди хона се тарафш маҳкам кардагия. Бардуи азиз, заминаш ҳамвори хушрояч хеле коз мисол дар видео мебинен. Мактаб, магазин, балниса, фабрика, бозор наздикай. Поёни бозори Корвон, наздики Пос, хулоса шаҳри Душанбе. Нархи хонара 320 000 сомонӣ мега. марҳамат нахеш тавор кадоме ки мақсад хонахар бошен ай шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, наздики Пос, марҳамат занг бизанен. Подвали 8 метра дора. ана нархи хона чӣ хеле ки гуфтем 320 000 сомонӣ. Ба пули рӯси чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим ва номерои телефонш ҳам ҳастай. занг бизанем, мегӯянд ки номероро ай канали Саудотиҷи бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо барои нархиш бо арзон мекуна. марҳамат видеоро тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе дар видео лайк мемона дар комментария мисол Саудотиҷи ба пеш менависа ва каналда подписатсия кардагия реклама амодамда ройгон айсуни азиз. Бо диққат гӯш кунед ана эълони дигарира. як ҳадай шаҳри Душанбе 2-3 сотиқ замин дар корай мега ай тарафи гилбита, гилпарвар, ана гранзавод ҳамин тарафда 2-3 сотиқ замин дар корш будай. ё ки мега квартира дорам ай 9 дарвозаи Корвон, ягон хонаи заминӣ боша алиш мекунем. ана цуни азиз, касе ки мақсад замин дорен ҳами акада занг бизанен ё ана хонаи заминӣ ҳам дошта бошен, ба квартира алиш мекардай. номерои телефонаш, номерои расияше WhatsApp дора. акай Дилшодум дора, барои маълумоти бештар занг бизанен. ё мисол рӯи экрана бихонен, мақсад ҳами ака чӣ гуфтагия ҳамаша навистагием, ин ҳама гуфтум. цуни азиз, номерои телефонаш ҳаст, ягон чиро нафаҳмиден зангиш бизанен. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат
беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. Маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. Бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. бачаи таға я бор хушрӯ фикр кида ягон анахеш давор да мошин дар курай. бо диққат гӯш ки ҳамин мошина ҳамон одам да падилица ки гарени маъқулаш мекуна мехараша. нархи семечка бовар ки мошини фурӯшии Toyota Corolla 1 соли баромадаш 2005, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика. 5 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, балонош 70%, хадавоишам 70% мега. 4 дар электропакет, мақсад ҳамун 4 треза электропакет, кнопкара меҷиқи треза худаш поён мерава. Монитор задни камера дора, барои қафо радан ягон сталбара назани. Краскаш бардруи азиз кор доштай мошина. фаҳмидена? бо занг назанен ака краскаш чӣ хелай. краскаш бардруи азиз кор дора мошина. ана соҳиби ҳамин мошин гуфтагие ки ягон харидор мақсад хонаш раи дур да боша, залога партоя, ман худам ҳамин мошина то ҳамун дари хонаша мебарам. мега залога партоя, мошина мебарам, дар тай навеси ҳамун хонашон мемонам. занг мезанам, ина ака мега мошина қабул кардӣ? баъд мехеза меоя. хулоса мошин ҷононай, то гиҷоира бугӯй гарантӣ дора. нархи мошина ёдод набурорӣ, 35 000 сомонӣ. бовар кунен. касе ки подписатсия кардагиай лайк мемонад, дар комментария Сауду Тиҷи ба пеш менависа, реклама ҳамо одамда ройгонай. ина номрои ватсапам роӣ кунен. ана ки тағоиҷони ма бошӣ, дар ин ҳаво роли квартираорам ҳастай. барои ҳамун то охири видеора кашбала биза. бардруи азиз, хонаи фурӯшии қарор дора дар шаҳри Душанбе, 9 километр 4 сотиқ замин дар хона кардагӣ, ана ремонт доштаи. ана соҳиби хона маълумот дагия ки ай 9 километр то хонара 4 километр дур будаи. хонаҳо ремонт кардагия чӣ хеле дастурат десен, тайёрай, фақат пула мети медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара 255 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ 2 223 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанен, бо арзон мешава. бисёри бардро ана пашкоҳо менависанд ки ягон хонаи заминии шаҳри Бохтар бон. марҳамат бардрои азиз, ин як хонаи арзон барои шуморо ёфтем. гӯш кунед, хонаи фурӯшии қарор дора дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, Киров 1 давидай. 5 сотиқ заминай, 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот дагия ки срочно хонаи фурӯшӣ, ана ҳамаи шароитҳош 100% муҳайё мебошад. 5 сотиқ замин, ана лави об дай мега, баня, насос, термос дора. консонер ҳамаш ҳастай мега. ҳавли дарахтои мевадиҳанда доштай, дар трезои замонавӣ задагӣ дӯстони азиз, гирдаш маҳкам, пеши мактаби 6 шаҳри Бохтар, Киров 1, пеши мактаби 6. ана нархи хонара дӯстони азиз 272 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қа мешад, дар рӯи экран нависагӣ. номерои телефони яка ҳастай, харидорои аниқ занг бизаненша. бардрои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, квартираҳои арзонам ҳастай. марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав, тарафи Регал. дӯстони азиз, ноҳияи шаҳри Нав, ана райони Балхак. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ, доми новостройка. квартира ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот дагия ки срочно духонагаи фурӯшӣ, мақсад ҳамаи шароитош ҳастай мега. ана духонага дар 4 этаж қарор дорад, харидори аниқ боша муомила мекунем, яъне ки бо арзон мекардай. нархи квартира бардруи азиз 190 000 сомонӣ. бовар ки нархи зурайне ки. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед.
ана ка мегзарем ба 7 эълони имрӯза ки 7 эълона тамошо кардисай комментиярда бинависен. 7 эълона ки тамошо кардисай гӯ ки ма бо майси раҳматат мегӯм. бадруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин. Як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 42 метри квадратие. Доми новостройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааст ки ана хона ҳамаи шароитош ҳастае. дӯстони азиз, нархи квартирара 220 000 сомонӣ мега. марҳамат на бардуи азиз, бисёр занг мезанен ки ана шаҳри Кӯлоб квартира дар корай, марҳамат на занг бизанен, ҳамаш тайёр будаи 220 000 сомонӣ ва пули русӣ 1 918 000 рубл мешидаи. марҳамат харидорои аниқ занг бизанед. як квартираи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пешина Калхозобод. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр будаи. нав ремонт кардагиат. дӯстони азиз, соҳиби квартира маълумот додааст ки як хонага дар 2 этаж қарор дорад, пеши мактаби як садик ҳам ҳасте, ба чиза чораш фурӯхта мешавад. касе харидори аниқ бошен мега бо арзон мекардаи. нархи квартирара 190 000 сомонӣ мега. ина диден охи? ихели нархи навора фақат дар ҳамин канал мебини шеринар. фақат подписатсия ки як дона лайки бепала бижиқ. вақте ки подписатсия карди, зангулачара бологӣ дамон, ке ки ма видеои нав кардам туда мерава шеринар. бардуи азиз, навори мо давом дора. ана канали як бародара реклама мекунем. касе да мақсад нархи навои телефон интереснияй, бидурен канали ҳамин бародарда подписатсия кунед. салом алейкум, ина апай менеҷа, апай iPhone 15 Pro Max камера ки напаҷун телефон пач ки апай нӯ замира доставка мекунем. дин iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро качествои зуршай на свети зуршай апаҷун гуфти свети ина свети хадавои на свет бисёр духтарҳо мера светои бара ина духтарако кадомтон мегиред. ина апай менеҷа гириф ами доставкаш кисам ина апаҷун тамошо ку ина телефонот ина сурат севгазак дура апа сурат севгазак дура пачкай свети титанай свети хушрушай апаҷун ина хеми қапи чихеле хеми қапи катаги мекини мегаради 1,5 сомонай качествои зуршай ина iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро доставкаш бепула 25 шаҳр нави вилоят хатлум ҳамаи наву расветково шав дорем светои хушрушам дорем хеми қапи чихеле чиста неми даран паран ҳамаш меги оригинал кадом бига пай менеҷа кадом сия бига 16 000 сомон кардам лекин 1,5 аксия кардагир на доставка бепула ина колкниш чотки апаҷун TikTok Instagram ҳама чи гузарондагиемаш тайёр ина мегири мехири мегаради растамошаш кардагием апаҷун 1500 сомон ина доставкаш бепулай ҳамиш хубаи магазин акайсмо ки шумо телефони канатона биёрем болоштунта телефони нав мегирен мерина любой модель телефонро ҳаста хондон мегири Redmi мегири Jingo мегири Realme мегири любой ха телефона дорем алишира магазин акайсмо ҳамиш хубаи ки телефони канатона биёрен болоштунта iPhone 15 Pro Max оригинал овардагим Тайланд овардагим чанд ҳамун телефон овардагим алишида қарна бин магазин акайсмо баъдаро бошен лайкора бзанем подписатсия кунем любой наву телефонро дорем алиш болоштун телефони канатона биёрем болоштунта телефони навтон метавонем баъдаро ина апаҷун доставка бепулен рӯиш мекунем апаҷун дар панаи худо бош. оли шеринар ва тай дилат гуфтӣ ки савдотиҷи гиҷо шуд хайра хиш накарда биромад бирафт. не шеринар мо ҳамиҷаем. бардуи азизи буд канали савдотиҷи бачаи ашкидор ана касе ки дар мисол ами канали мо меҳмонен подписатсияра биҷиқен лайка биҷиқен дар комментиара бинависен ки савдотиҷи ба пеш ачкиёта прокат намети бигӯяд туи рафтисем. бадруи азиз, хулоса камкам чақчақ мекунем. и буд навори имрӯза то видеоҳои оянда хаяка ягон реклама дошта бошен замин хона мошин квартира инами рақамҳода роӣ кунед. агар подписчик бошен реклама ройгонай барои шумора хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.